ассалому алайкум дӯстони азиз. Айни ҳол дар ноҳияи Рӯдакӣ дар фабрика Ленинград қарор дорем. Имрӯз 6 майи соли 2025 сол. Мо дар чорраҳа болотар масҷид, ин тараф болотар мактаб, хоб инҷа коллеҷ, мағозаҳо, бозор ҳама хулас дар наздикии дом. Доме ки мо навор мекунем, то таги дома дӯстон маршруткаи 41, 45, 48 мебиёяд ва автобуси 27 меяд. Дӯстон азиз, хулас хонае ки мо навор мекунем беҳад дар ҷои обод дар сентр фабрика Ленинград. Аз чорраҳа 100 метр болотар омадем. Дӯстони азиз, хонаи мо дар ами доме ки нишон медиҳем қарор дорад. Доми 8 этаж хона бошад, дар 7 этаж қарор дорад. Дӯстони азиз, духонагай сентрда қарор дорад. Хулас навора тамошо мекунем. Аз таги блокҳом як навор дига мекунем, баъд қисми дохили хона мешавем дӯстон. Хоб инҷа таги дом дӯстон. Хоб хонаи мо дар ами блоке ки ҳозир нишонтон медиҳем, анами блок қарор дорад. Дӯстон азиз, доми 8 этаж, хона дар 7 этаж. Лайкҳо рамонем дӯстон, подписатсия кунен, навора сар мекунем, дохили хонара тамошо кунен. маъқул боша занг зада бигирем. Хонаи фурӯши мо дар 7 ошёна, дуҳужрагай, 67 метри квадрати. Дӯстон азиз, духонага. Якум хонаш 6.5 ба 3, дуюм хонаш дӯстон азиз 8 ба 3. анами хонаи мо дӯстон азиз, беҳтарин хона. айни ҳол иҷозати ремонт дода шидагиай. метавонен бихарен, хайдорӣ карда омада ремонтона сар карда зиндагира сар кунем. бародар азиз, полни ҳамаш қонуну қоидааш қатъиай, 100% ҳуҷҷати дигарош. анаи хона дӯстон 8 ба 3. хонаи дигари 6.5 ба 3, 30 қопча семент, якчанд метр дигар кабел. ино ҳамаш дохили ҳамин нарх. хоб дар инҷа боша агар ҳоҷатхона, хоб баня, кухни 5 ба 3, 5 ба 3 кухни дорад. дӯстон азиз, монтаж кардагӣ, хоб қум баровардагӣ тайёр. хулас 7 ошёна 67 квадрата. хоб маълумоти пураша худтон метавонед занг бизанед. нархи хона 397 000 сомонӣ. боз маълумоти пура оиди хона занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегирен. баъдан дӯстони азиз, дар тарафи дасти рост дар боло рақамҳои соҳибмулка мемонем. тарафи дасти чап барои реклама, фақат ба хотири реклама муроҷиат мекунед. хоб нархи хона 397 067 квадрата дар 7 ошёна. техпаспорт, ҳуҷҷат ҳама 100% монтаж кардагӣ, барои шикатур, барои шиш сементи қум овардагӣ тайёр аст. лайкҳоро мемонем, дар канал подписатсия мекунем. чизе боша рӯй кунем, рекламагузорӣ карда наворҳои баъдина дар ютуб, тикток, инстаграм реклама мекунем. обод бошем то наворҳои баъдина. поддержкаро фаромӯш накунед бачаҳо азиз.